мо дӯстони азизи ман, занҳо зиёд менависанд ки мехоҳем ягон крем барои ожангҳо гирем, ягон патчиё гирифтем 20 сум 40 сум ҳеҷ фоида накард. Дӯстони азизи ман, ягон средствое ки уход вай 20 сум 50 сум 40 сум буда наметавонад, чунки вай эффекти хуб наметиҳад. нигоҳ кунед нархш, мисол шумо ягон корейскиро хитоиёро гирифта рӯй мекунед, мега ин корейске, хитои дигар, корейский дигар. Просто дар назари мо мумкин ки ҳар душ як хелтова, ҳусни хатошон, намудҳои зоҳиришон, вале дар асл маҳсулотҳои ваё дигар, маҳсулотҳои Корея дигар. Корея масалан косметикаи атоми премиум класса, косметикаи беҳтаринае дар ҷое истеҳсол мешавад ки дар уҷа духиҳои брендове, косметикаҳои брендове истеҳсол мешаванд. Барои ҳамин люксовая косметика мегӯянд. Барои ҳамкорӣ ва дастрас кардани маҳсулоти оригинали тозаи ширкати Атоми рақамҳои мо дар бо нависед 919 64 74